деҳаи мо дарғ яке аз дурдасттарин рӯстоҳои манотиқи кӯҳистони тоҷикистон. Ин деҳа ба мастчоҳи кӯҳӣ наздик буда аз маркази ноҳияи айнӣ 60 километр масофа дорад. деҳаи дарғ наздики 8000 нуфуз дорад. мардуми ин акнофи домани гардон мардуми шарафманду сарбаланду баҳувиятанд. дар ҳама мавридҳо дастгири ҳам, канори ҳам ва ғамгусори ҳаманд. деҳаи дарғ як зумра бузургонро ба миллати тоҷик бахшидааст ва онҳо дар рушди фарҳангу санъату сиёсати кишвар баробар хидмат кардаанд. тоҷири маъруфи тоҷик, марди саховатпеша ва ободкори дастон Саидмурод Давлатов низ зодаи ҳамин хоки баланд аст. ӯро мардум мин ҳайси як марди хоксор, инсони заминӣ ва фурӯтан мешиносанд. мана ин Саидмурод Давлатов як одами намунаи диёрамо, як намунаи Тоҷикистонам гум хато намекунам. ба сабаби ҳамин пешгирифтаи ҳамино ҳама ҷоҳои мани вайрона, нообод гирифта ҳаминро обод кардан. шарофати ҳамин соҳибкоро қатъи 5 моҳи соли 2023 мардуми деҳаи дарғи ноҳияи айнӣ чун 5 моҳи суруру шодмонӣ ҳолу ҳавои хушбахтӣ доштанд. ин хушҳолии онҳо чанд далели қотеъ дошт. бунёду мунфаршсозии роҳи масири деҳа, таъмири капиталии бинои беморхонаи ноҳиявии рақами 4 деҳа, сохтмони мактаб, таъмири чойхона, бунёди бинои маданӣ маишӣ, таъсиси корхонаи коркарди маҳсулоти хушкмева ва коргоҳи қолинбофӣ. ба қавли худи Саидмурод Давлатов, бунёди ин корхонаҳо ба хотири рушди соҳаи саноат дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон нигаронида шудааст. сиёсати давлати мо ҳозир саноатгардонии кишвар. барои саноатгардонии кишвар ҷои кор сохтан, пеш бабурдан, ма ҳамин хел мақсад гузоштем ки ҳамон корхонаое созем ки ашёи хомаш дар худи ҳамин қишлоқи мо бошад. дар байни 20-30 соли охир, агар нигоҳ карда бинед, дар байни 20-30 соли охир ҳамин пашме ки аз гӯспанд мегиранд ва аз бӯзу вайчӣ ҳамина бисёр пештартар мефурӯхтанд, даромад мешуд. ҳозир ина ҳеч ки коркар накардан аст, ҳеч ки ина даромад нагирифтан аст. мо ҳамина ҳозир ҳамин пашме ки ҳама мепартофтанд, ҳава мана гирифтан, мана ин хел худомо коркард карда, мана ин хел вай карда, мутахассисо аз Туркменистон оварда, соз карда, мана ин хел ришта карда, а пашм мана ҳамин чиза мо тайёр карда, мана ҳамин гилема худомо бофта истудем, мутахассисо аз дигар ҷо оварда. моҳи аввали кор. марҳилаи корӣ: мунфарш ва асфалтпӯш кардани роҳе ки ниҳоят валангор шудааст, ба ҳадде ки сабукрав ба осонӣ намегузарад. пешгирии садди масири оби кӯҳ. ин ҳама бунёдкориҳоро сокинони деҳ бо дасту дилу нияти гарм оғоз бахшида сарҷамъона идома медиҳанд. бо ташаббус ва дастгирии соҳибкори маҳаллӣ Саидмурод Давлатов ки маблағгузори ин лоиҳа мебошад, тамоми мардум ба ин кор дасти ёрӣ дароз карда кӯмак расонида истоданд, то ин ки як қисмати роҳи деҳаи мо мунфарш карда шаваду мардум ин роҳ як роҳи дилҳо, роҳи дӯстӣ шуда солҳои тӯлонӣ ба мардум хизмат намояд. гумон мекунам ки ҳамин хел агар кадрҳо, ҳамин хел соҳибкоро дар ин деҳа зиёд шавад, дар оянд сатҳи беҳбудии зиндагии мардум ва инчунин сохти тасвири зиндагии мардумро дигаргун хоҳанд кард. дар оини миллати кӯҳанбунёди тоҷик, бунёди роҳу пул,
кашидани об ва сероб кардани як таноб замини ташналаб анъанаи рӯзғори дерина буда, ин ҳама арзишҳои волои инсониро пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон низ ба тадриҷ дар ҳама вохӯриҳояшон бо мардум таъкид меварзанд. Саидмурод Давлатов низ аз гуфтаҳои пандвораи сарвари муҳтарами давлат ангеза бардошта, мехоҳад ҷоддаҳои хокиву сангии деҳе ки дар он хуни нофаш рехтааст ба оина табдил бидиҳад. ӯ барои ин амали хайр мутахассисони баҳушро ҷалб кардааст. мана аввал маҷрои дайроа дуруст кардем. мана инҷа чиқеле ки шумо мебинед ҳамин маҷрои дайроа бетон рехта омада, корҳои ободонӣ канда тайёр кардан, экскаваторҳои калон, пагрус шикоқати ана кам аз оқати дулан оқати ҳамин корҳо кардем. ҷойҳои обраваша ҳамаша канал кофта, шағалҳои калон рехта, баъд шағалҳои майда рехта, ҳами обгузарҳоя кубур шинонда, раҳои маҷроҳои обҳое ки дар зимистон ғам метиҳанд ва раҳ вайрон мекунанд, ҳамина мо таъмир кардем. симои деҳаи мо дигар шуд. симои ҳамин мо ба як шаҳраку ба як намуди зоҳири ин деҳаи мо хело тамоман дигар шуд. мардуми деҳи дарғ чун чашми субҳ мекафад, ҳама якдилона пайи кор ҳастанд. ин манзара тасвири зебоеро мемонад ки як сарзамин лашкари тануманд одилона бар дифои ободии меҳани хеш бархостаандро мемонад. аз дидани ин лаҳазот чашмҳо рӯшан ва қалбҳо лабрези умед мешавад. зиёда аз 100 кам аз шебен рехтем. шебена 2 рӯз боз мо ба воситаи каток овардем, каток кардем, тайёр кардему ана акун имрӯз худо хоҳад ки асфалта сар кардем, мунфаршкуния сар кардем. барои ин кор оддӣ коре нест. дар як диёри дурдасттарин мунфарш кардани роҳ кори оддиам нест, кори саҳлам нест, хароҷоти оддиам талаб намекунад. мо худи як битума зиёда аз 60 тонн, ҳозир 60 тонн овардем, бо як 8 тонни дига нарасида истод. ба нақли Саидмурод Давлатов аз ҷумҳурии Туркманистон 4 тан аз мутахассисони чирадасти қолинбоф даъват шудааст. онҳо ба духтарони маҳаллӣ ҳунари қолинбофӣ меомӯзанд. иқдоми мазкур аз амалҳои шоистаи дигари Саидмурод Давлатов будааст ки ба ҳайси як марди меҳанпарасту ватандӯст хостааст ки ҷойҳои доимии корӣ барои занҳои хонанишин таъмин бошад. духтароне ки дар сехҳои қолинбофӣ ҷалб гардидаанд то 150 нафарро ташкил медиҳанд ва ин ҳанӯз оғози кор аст. коркарди ҳамин гилемое ки дидед, ҳамин гилемои берунбадидаги ҳамина ман аввал нақшаҳои аз ҳамин ваи хутомо гирифтам, нақшаҳои узорҳои тоҷики хутомо гирифтам, ҳамина аз ҳамин масҷидамо гирифтам. масҷиди мо як 100 чанд сол 200 чанд сол шудагӣ бошад, ҳамина гирифтему. баъд ҳамина шистам ҳамин шогирдҳом хати туркмено хатию сохтем, дизайнери тоҷикӣ кардаю ҳамин гилемоя кардем. ино ҳамон ҷо омада ҳамин мардуми мо ёд доданай, ҳамон амиҷ даъват кардам, омада мардуми мо ёд дода истодиян, халқи мо ёд дода истодиян. акун мо мақсад дорем ки ҳамин маҳсулотое ки мо мебарорем миллати мо муаррифӣ кардан тавонад. ин гилем аст, ин чи аст, ин мисол вақте ки дар Дубай медаред, вақте ки дар Америка медаред, Чикаго ягон ҷо медаред ки ягон ҷо мебинед ягон узори мо, ягон гилеми мо хушрӯ карда, мо мехоҳем ки культура созем ки ҳамин ҳозир мо гилем кардем, мо акун ҳозир гилеми калон аз модда рафтагӣ, гилемои майда хушрӯ барои гостинсаҳо, барои оформлени гостинса, мо ҳамина бисёр чизҳои дараҷаи олиш қати кор мекунем. ҳозир мо акун ҳамина этнически чизҳо кардан, натурални чизҳо месозему аста аста пешниҳод кардан мегирем. ҷое ки мо дар ҳоли дида истодед, дар ин ҷо истодааст ва қомат дорастааст, як ҷои аз ҳама вазнинтарин деҳаи дарғ буд ва мардум доимо талаб мекарданд ки шахсе оё меояд ки инро
یک ترتیب مهمی بیارد. بنابر همین صاحبکاری بزرگ گفته های پیشوای ملت را سرمشق کردند و زحمت های کلان در دوام 6 ماه همین بنای سیاه‌آشانه که در اینجا هست ساخت و آن را در دسترس مردم کرد که امروز زنان خانه‌نشین با کارها تامین شدند و برای بهتر کردن سطح زندگی خود استفاده داشتند. ба қавли сокинони деҳ бинои бунгоҳи тиббӣ ки солҳои 80-уми қарни гузашта бунёд шудааст солиёни зиёд таъмирталаб шуда буд ва рӯи таъмирро надида буд, тамоман фарсуда буд. бо ташаббуси соҳибкори хушном Саидмурод Давлатов аввалин таваҷҷӯҳе ки зоҳир шуд дар радифи дигар корҳои ободонӣ бинои беморхона аз таъмир бароварда хоҳад шуд. акнун ҳама табибон аз ин иқдом озиқтар мешаванд. дар раванди сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат оиди рушди деҳот ҳамин бине ки имрӯз мардум оиди ободонияш ҳашар бинмуда истоданд бо дастгирии сиёсати пешвои миллат мақомоти иҷроияи давлатии ноҳия инчунин дастгирии мақомоти вилоятии суғд ва дастгирии соҳибкорони ватанӣ ин бино аз нав таъмир мешавад, таъмири капиталӣ мешавад. бино соли 80 бунёд гардидааст ва то ин дам ягон таъмир карда нашудааст. умед дорем ки баъди таъмир мардуми рӯсто дар баробар вазни мардуми шаҳр аз ҳамин соҳаи тиббӣ истифодаи хуб мекунанд. дар радифи шаҳр баробар вазни бо тамоми таҷҳизоту худохоҳ таъмин карда мешавад. аз сардухтур то фароши ин даргоҳи тандурустӣ ба масал аз шодӣ дар курта намегунҷиданд. охир ободкорӣ ба мардум рӯҳия ва нерӯи тоза мебахшад. ҳар рӯз мо дар ҳамин ҷо кор карда истодем. мо барои халқу ватанамон аз таҳти дил хизмат мекунем. барои ҳамон ки беморхонамон ремон шавад, мо ба фоида дар ин беморхонаи мо то 6 қишлоқа омада хоб мекунанд. сардухтури мо сардухтури ба маъне сардухтури зур 25 сол аст ки кор мекунанд. ҳаме мо ба ваё дастгирӣ мекунанд. сардухтур мам одами калонсоли мефаҳмидагӣ. барои ҳамун моҳо ба сардории ҳамон кас омада хизмат карда истодем. мо барои халқу ватани худо мо хизмат мекунем. зинда бош ай ватан, тоҷикистони озоди ман. мо барои тоҷикистони худам мо аз таҳти дил хизмат мекунем. тоҷикистон ба пеш. ба иқрори мардуми деҳаи дарғ ҳамдеҳаашон Саидмурод Давлатов як соҳибкори ватандӯст, ободкор, ғамхори мардум аст. ӯ зодаи деҳаи дарғ буда баҳри ободии зодбумаш ҳамвора шона ба шонаи сокинони ин манотиқ монда камар бастааст. мо аз номи тамоми мардуми диёр, аз номи шахсан худам, аз номи тамоми роҳбарият мо ба ин ҳоҷи миршариф ва Саидмурод Давлатов ва ҳамаи кормандонашон изҳори миннатдорӣ мекунем ба хотири он ки ҳамин роҳи моро обод карда истодаанд. худо хоҳад мо умед дорем ки ин роҳ бо як сатҳи баланд сохта мешаваду солҳои тӯлонӣ ба ҳамин мардуми диёри мо хизмат мерасонад. хонистан мардум мо ки худашона нишон тана пеши ҳамин соҳибкоро ва худошона маърифӣ кунанд ки мо ҳамин хел ҳунар дорем, ҳамин хел дастгирӣ кардан метонем. ташаббусҳо ва лоиҳаҳои бузурги ин марди саховатпеша Саидмурод Давлатов баҳри беҳбудии рӯзғори мардум, осоиштагии сокинони ин минтақаи дурдасти Кӯҳистон ва фароҳам овардани шароити мусоиди зисту зиндагӣ маънидод гардида
дасти хайру амалҳои шоиставу боистаи таҳсини ӯро аҳли назар дар дил мепарваранд. ба вижа дили мардум аз таъмири роҳҳо масруртар гаштааст. ин амалҳо дар синаи онҳо умеди бештари самар коштааст. ҳамин заводҳои кӯҳна хосияте доранд ки ҳамин битуми истеҳсоли худи тоҷикистон коркард мекунанд. заводҳои ҳозиранги нав фақат битумҳои хориҷа қатъи битумҳои вай қатъи кор мекунанд, ба ин битум коркард намекунанд. аз ҳамин нуқтаи назар азбас ки дар Пинҷакен заводи кӯҳна амал мекунаду кор мекунад, то ҳозира қисмҳои эҳтиётиш нағз ҳастанд, мо тасмим гирифтем ки битумо оварда ба ҳамин деҳои Пинҷакен супорему аз вай маҳсулоти тайёри гарм, яъне асфалти гарм гирем. мо асфалти гарма аз ҳамин завод гирифтем. ман ҳамин зиёда аз 2 километр роҳа асфалтпӯш кардем. эътимоди мардум, сарҷамъии аҳли деҳа дар корҳои бунёдӣ, таъмиргарӣ, якдилии аҳли рӯстои Дарғ, садоқати насли ҷавон ба сарпарасти ин ҳама созандагиҳо, нигаронии бузургсолони маҳал аз рафтори ҷавонон. ин ва чанд масоили дигар мавҷуд аст ки хиратмандонашонро ба андеша бурдааст. аммо ҳамаашон бо ченаки тавозуни ҳамдигарфаҳмӣ бартараф хоҳанд шуд. нуктаҳои болозикр дар ин ҳамоиши машваратӣ дарҷ ёфтанд ва андак пиёда карда мешаванд. ман хоҳиш мекунам ҳар бега ҳозир чандин нафари дига ки истодо нест, ҳар бега бояд ки мо як бор ҷамъ шавем, камбуди наросома ислоҳ кунем дар якҷоягӣ. ина ягон кас де омода наметунад. ба ҳамин хотир мана бинед Саимрод дада ким куҷо истода мумкин ман ба воситаи бинам ҳамдо чикор кардиан, чӣ хел кор рафта истода, яъни шудааст ё ношуда истода. имрӯз бинед мана роҳамо шуда истодааст. мана бинед корхонаи боло мана ини Навзулла Қуронич кор нағз рафта истодааст. хай мана беморхонамо хай мана корхонаи Ҷалолиддин нағз рафта истодааст ки мана истодашона буданд. акум мен бадами гапа камага ҷондор кардам. ба назари мутахассисону сохтмончиён, таъмини ашёи хом масъалаи аввалиндараҷа дар таркиби ин ободкориҳо будааст. агар маҳсулоти хом сари вақт ва бо сифати аъло дастрас бошад, пас раванди корҳо низ суръат бахшида мешавад. ба иқрори онҳо, дар сохтмони биноҳо ё бунёди роҳҳо барои дастрасии ашёи хом минтақаи кӯҳистон, махсусан диҳаи Дарғ, чанд тафовут ва мушкилотеро пушти сар мекунад. то ба ин минтақаи кӯҳӣ арзиши расонидани масъолаи сохтмонӣ чанд баробар афзоиш ёфта, овардани техникаҳои роҳсозӣ низ чандон осон набудааст ва низ устоҳои роҳсоз низ ҳаққи бештар талаб мекунанд. асфалт кардем, роҳ беҳад вайрон буд, сел мефурод. ҳамҷи ба 7 сол то 15 сол як бор сел мефурод. ҳамин сел мезанад, аз ду тараф сел мефурод, маҳкам мекунад, дайро баланд мешад, бутун мезанад заминои мардума, хонаҳои мардум мегарад. ҳамин роҳ вайрон шудагӣ буд, дайро вайрон шуда. ҳамин мо ҷои худаш бовардем дайро. накун бо ният дорем ки солҳои оянда ба ин ду тарафи селфрои мани қадисом бетон латок мекунем ки сел тез шушта фуруду ҷамъ нашад. меҳнат кардан дар кор ҳозир ниятҳо ҳаст. асфалт кардем, ин 1 километри ки инҷи ба асфалт мекунед. ман дар ҳамин шаҳрҳо 20 километр 10 километр пешоим боғҳо ма аз як ҳафта бай мекардам асфалт. ҳамин ҷо 5 моҳ ба асфалт кардан натонистем. чӣ хеле гидлангим аст. чӯбаки инҷи ба чизи як рӯза 20 рӯз мемешад. техника намеёбе ё чӣ намеёбе. чизи 1 сум 50 сум бемешад. қумаша куҷо биёр, шебингиша дигар ҷо биёр. ин худача барои ҳамин асфалту века ким куҷо мебиёрем. ягон чизе вай нест инҷи баки кунем. ҳамаша дигар ҷо мебиёрем. худи бовар кунед мо шағале ки ҳамин абикневине ҳасту ҳамаи ҳамин гирду атрофи мо сангу сангреза ҳай ҳаминҷи ёфта надонистем. сабабаш он аст ки строитело ба мо иҷоза надоданд ки ин ваёя ба кор фармем. ба стандартҳои давлатӣ даже ҳамин регу санге ки дар ҳамин ҷо тайёра ҷавобгӯ набуд. мо ҳамин чизҳо аз худи шаҳри Хуҷанд
ба масофаи 200 километр овардем. агар дар шаҳри хуҷанд як дуланд ва 1000 сом истад, дар мо 5000 рафтем. ин манзара тадриҷан дар пеши дидаи бинанда бунёди биноеро тасвир месозад ки бо рафтани рӯзҳо ва сар омадани моҳи нав оҳиста оҳиста намои зебоеро касб мекунад. бинои мактаб, бинои дониш, бинои маърифат. яке аз муҳимтарин чизе ки дар қишлоқи мо аст, ҳар як аҳоле 5-7 фарзанд дорад, то 10 фарзандашад. ҷо нест, вай фарзандҳо калон мешаванд, замин нест. замин нест, ҳамин ҳисоб муҳоҷир шуда меранд. як қисмаш, дуюмаш ин ки меранд хондани дига намебиён. ман хулоса кардам ки агар ки ҳамино ба ҳамин 5-6 та дом созем, ҳамино мумкин ҳам ба мардуме ки ҳамин ҷи рафтагӣ аз шаҳр зиндагӣ мекунанд, мумкин ки ҳамонам яктаги квартира худаш мегирад. вақте тобистон мебиёд, мисол худаш дам мегирад, тобистон ҷаннат бар ин ҷо аста, инҷи ҳаво салқин, оби тоза ва ин як момент. баъд ҳам сайёҳе ба пеш мерад, горни туризм сайёҳе ба пеш мерад ва ин домо бошад. агар баъд мардуме ки шаҳр ба зиндагӣ кардагӣ аст, шароити қишлоқ ба тобовар нест, чунки оби гарм дар кор, душ дар кор, ҳам як сутка бақала як бор дастурукша шуштанаш дар кор. ва қишлоқ ба ин шароит нест. шумо меҳмоне ба омада ҳар рӯз ин кора кардан қишлоқо наметавонед. аз хонаи худатон бошад дилпур, бемалол. барои ҳама қадар ин ҳамин манен поён ба диде ду тарафи ҳамин қади соҳиба ин боло ба мо 5 та домои 5 этажа иншоалло ният дорем. проекташам карда истодем, инженерам мо проект карда истодианд. худохан то 35 солагӣ ҳамин ва иншоалло месозем. мардуми сарбаланду сарафрози деҳаи дарғи ноҳияи айнӣ вусъат ёфтани ин ҳама ободкориҳоро пеш аз ҳама аз баракати истиқлоли миллӣ, ҷоннисориҳои сарвари ғамхори давлат, муқаддас донистани ҳар порчаи ин ватани нозанин дониста аз он шукргузор ба даргоҳи худованд ҳастанд, ки бо чашми сар ин рӯзҳоро мебинанд, бо қалби шод истиқбол мегиранд ва бо муҳаббати дар сина доштаашон ба насли оянда талқин месозанд ки рисолаташон ин аст. ин нуктаҳоро раиси ҷамоати деҳоти Шамтуч Назарзода Баҳриддин низ тақвият дод. чароғонкуниро соҳиби тӯйхонаи замонавӣ, соҳиби мисол савна ва он чизи ва соҳиби беморхонаи замонавӣ, соҳиби мактаби замонавӣ, аллака ба ҳамин кори ватани он чизе ки ба мо кӯмак кардан, ёрдам кардан, соҳиби манас мисол завод, мана як корхонаи саноатие ки имрӯз дар ин ҷо ташкил кардем, ана 60 нафар 70 ҷой корӣ мешавад. пеш аз ҳама ваи қолинбофӣ, ваи туркманӣ, дуюмаш банду басти мева, сеюмаш мисол мағоза. албатта имаз шарофатӣ ва истиқлолият аст. шарофатӣ мана хизматҳои пешвои маздаи миллат аст ки имрӯз мо ободӣ ва карда истодем. ва имрӯз пеш аз ҳама ман хуловай бировардам ки имрӯз дирӯз ба ҳаматон маълум ки мана раиси вилоят муҳтарам вазири маориф ва дигар шахсое ки омадан бо як сатҳи баланд қабул кардам. ин ифтихори мо мардуми ҷамоати Шамтуч буд. Зорвай ман ҳамин масҷид гирифтам. Андарони масҷида ман гирифтам. Ин масҷида вақташ ман аз Бухоро омада. амалҳои хайру бунёдкориҳои Саидмурод Давлатов ба сифати як соҳибкори хушном ки дар ҳар соҳа зодгоҳашро ба гулистоне табдил медиҳад, ба дигар соҳибкорон низ асари нек гузошта, онҳо дар ангезаи сабз ва эҳсоси ифтихору ҳаяҷони ватандӯстӣ дар дилхоҳ гӯшаву канори дигари ҷамоати деҳоти Шамтуч ободкориҳо ба роҳ монданд. мегӯянд ку ҳеҷ амали хайре беподош ва ҳеҷ рафторе бетаъсир нахоҳад монд. ман ҳозирам бисёр фикр мекунам мумкин ба хобам бошад. ҳеҷ вай намекунам ки ҳамин қадар корхонаҳо дар як муддати кӯтоҳ, мана ин қадар соҳиби парҷами соҳиби тӯйхонаи вақти дар як муддати кӯтоҳ ҳамин овай шуда омад. ина ягон кас ҳамин мегӯям ки яке фикр мекунам ки мумкин дар хобам бошад. лекин имрӯз мебинед дар ҳайати ки мана бинед аллака имрӯз то сатҳи ҷумҳурӣ берун аз ҷумҳурӣ ина тамошо мекунед, мебинед ки имрӯз дар қишлоқи дар ҷамоати деҳоти Шамтуч имрӯз дар қишлоқи Каздон мана мактабе ки имрӯз ба вай расида истодааст бо вай роҳбари вай Зубайдулло Зувайдович муҳтарам сафир. ин албатта ҳамаш ободкории пешраве ки ин чизо ҳеҷ ман фаромӯш намекунам ки ин пеш аз ман шукрона мекунам, шукрони истолат, шукронае ки имрӯз ман роҳбари ҳамин ҷамоат ҳастам. ин ифтихор ба ман аст.
بگذار همه مردم چیزی کردن. البته برای ما فراموش نمیشود که ما در کدام چیز در کدام روزها قرار داشتیم و امروز ما در کدام ساعت قرار داریم. این آبادی پیشروی قطعی همش شکرانه پیشوای معظم ملت ما بکنیم. شکرانه استقلالیت. ноҳияи айнӣ дар дили кӯҳистони тоҷикистон ҷойгир аст. мардуми ин минтақа аксаран шуғли писандида доранд, коркарди хушкмеваҳо. Саидмурод Давлатов талафоти зиёди меваҷотро аснои ба ҳосил расиданашон ба инобат гирифта корхонаи коркарди мева бунёд кард, то ки мардум самари ҳосили ғундоштаашонро беталафи барзиёд ба манфиат коркард карда тавонанд. ин ба ҳама ҷиҳат барои рӯзғори мардум кӯмак мерасонад. дуюми чизе ки ҳаст сехи коркарди мева. сехи коркарди мева ҳамин мардуми мо ҳамин чиз содирот надорад. як ҳамин камтар боғбонӣ дорад, бисёртар худошон неки сабзавот мекунанд, картошка, сабзи, ҳамин чизу. боғдорӣ ҳам ҳаст камай. Неки ҳаст. асобе ки ҳамин боғдорои мутахассис нестанд халқи мо. ҳамин як 70% 60% ҳамин маҳсулоте ки мардуми мо истеҳсол мекунанд вайрон шуда мебаравад. 20% 40% ҳамина мумкин ки ино ҳамчун мева як қисмаш мумкин хуш кардантон, як қисми дигараш ҳамино метавонанд ки худошон чӣ мекунанд. ҳамчун меваи тар истифода мебаранд. ҳамон чизе ки 50-60% мумкин 70% ки вайрон шуда меафтад, ҳамон амон гирифта кор мекунем. ин тут, ин зардолу, ин себ, ин шиповник, ин пукайхор, ин дулуна, ин қот, зерк, зира, ҳамина гирифта мо 11 намуд маҳсулот карда истодем. мо ҳаминам тайёр карда истодем ба мақсаде ки ба давлатҳои ба Россия, ба иншоалло ман ният дорам Малайзия, Сингапур оянда ба 3-4 сол пас мумкин ҳаҷм тайёр кунем. ҳаҷм шуд ҳамон давлатҳо барои кардан мегирем. мо ҳозир меҷба 5 та оборудование заказ кардагӣ, ҳамаги якта шумодагӣ ҳозир. рӯзҳо мегузаранд, сонияҳо мешитобанд. офтоб ба маротиб болои сари мардуми деҳи дарғ рӯшноӣ мефиканад. фаслҳо иваз мешаванд, аммо ҳамоно мардуми ин акноф дар гармову сармо, дар бедорхобиву беморӣ дарди муштарак доранд. обод кардани ин гӯшаи диёри биҳиштӣ, давои дарди онҳо наздик аст. ҳоло ҷараёни ҳама сохтмонҳо дар ин манотиқ бо шӯру шавқ ва ихлосмандӣ идома дорад. раҷаб аҳмадзода ба иқрори мардуми ин рӯсто на ки ба сифати раиси вилоят ва роҳбари дардошнос дар ҳар иқдоми роҳнамои мардум аст, балки дар рӯзгорони ин ҳама сохтмону ободкориҳо борҳо баҳри талқин омада буд. дар рӯзи ифтитоҳи ин ҳама иншооти бунёдкарда қадам ранҷа кард ва ба шодишарикии мардуми диҳаи дарғ расид. раҷаб аҳмадзодаро ин мардум як марди роҳнамо, мушовири доно,
фарди некбину хиратсолор ва мушфиқу намуна хонданд ки истиқболи эшон ин ҳамаро гувоҳ аст. дар ноҳияи айнӣ дар ҷамоати шамтуш дар ин ду деҳа қариб 10 иншоот бо дастгирии ҷаноби олӣ, ғамхонии пешвои муаззами миллат, раҳнамоиҳои пешвои муаззами миллат ва саҳми соҳибкорони ватандӯсти ҳамин ду деҳа бинед як мактаби замонавӣ барои 700 хонанда дар деҳаи Каздом, толори варзишии замонавӣ, я ду корхонаи истеҳсолие ки пурра ашёи хом дар ҳамин ноҳия дар деҳа имрӯз вуҷуд дорад. Корхонаи қолинбофии дастӣ замонавӣ ки якумин маротиба дар Тоҷикистон ҳозир бо таҷрибаи дӯстони бародарони туркман имрӯз мо мана 60 ҷойкорӣ занҳо хоҳарои ҳамин деҳа кору фаъолият мекунанд. пурра меҳнати дасташон содирот мешавад ба хориҷи кишвар. ва дар ошонии дуюм корхонаи коркард ва бастубанди ҳамин гиёҳҳои шифобахш ва меваҳое ки дар ҳамин минтақа мешавад. мана бинед ки инам пурра содирот мешавад ба амрико, аврупо. болотар гуфтем ки аз иқдомҳои шоиставу боистаи тоҷири тавонои тоҷик марди ватандӯст Саидмурод Давлатов дигар тоифа соҳибкорон низ баҳра бардоштанд. оре баҳраи эшон дар радифи бунёдкориҳои ӯ ба шумули таъмири роҳ, бунёди коргоҳи хушкмева, тармими беморхонаву дабистон ва ҳоказо қомада афрохтани парчами миллӣ дар майдони шукӯҳманде будааст ки хайрхоҳони дигари диҳаи дарғ бо муҳаббати беинтиҳо ба меҳан дар майдоне парчам афрохтанд. оре парчами баландқомат. ин шодиро мардуми ин манотиқ миёни ҳам бо сарфарозӣ қисмат карданд. ин аст шодии онҳо. дуруст ҳиссиёт ғайр аз гирья мебиёяд одам, ҳамон ҳиссиёт ҳамин хел касе ки нағз дарк мекунад, ҳамон ватану ватандорию миллату халқаша дӯст дорад, вай ҳамон таъссуротҳои дирӯзангие ки дар инҷа шуд, ин хел бо роҳбарии раиси вилоят омадану вазири маориф омадану дигарҳо омадан барои ҳамин ҷашни кушодашавии объектҳои дарғ омадан. ростӣ ман худам шахсе ҳастам ки дарам гирьяам мебиёд. ҳамин аз ин гирьяи шодӣ ҳаст, гирьяи хурсандӣ ҳаст. ҳамин обҳои чашм омадан ки иққадар мардум барои ҳам дидани ҳамин ҷашнвораҳои мою, ҳам барои табрики мою, ҳам барои як дастгирии мо омадан, ҳам аз сатҳи республика, аз сатҳи вилоятӣ омадан. рости ҳамин хел якта международная организация ба чомо ёфтан ба иқрори Саидмурод Давлатов, агарчи кор мушкил аст, аммо дилгармии инсон аз инсон аст. нерӯ аз муҳаббату завқи дигарон аст. агар 5 ангушт як мушт шавад, зурии мушт дар пушт хоҳад шуд. Давлатов дар оғози ин роҳ бо мардум машварат кард, онҳоро аз амалу нияти некаш огоҳ сохт ва дар ҳамбастагӣ бо мардум ин ҳамаро кард. ин халқ кард. халқ ҳамин хел тавоно аст ки аввал худо баъд халқ ё ки халқу худо мегӯянд. ҳар душам ба фикрам ки мумкин ки ҳама бузургтарин худованд аст, не ки бо дуюм тавонотарин халқ аст. қуввати мо чӣ буд ки бо хабар мо ба ҳамин хел одам буд, ҳамин Саидмурод Давлатов ки гуфтем ба ногоҳе ки ҳамин ягон чӣ ба дармонем, ҳамин одам мегӯем ки акун бо нигоҳ кунед, акун мо мувофиқи вай хутомо. бо ҳар гот ки медидем ки ин одам бо як мост инҷа ба савират мекарданд, бо як асфальт мерехтанд ё як ҷо ба мечаспиданд, бо ҳамун дучанд ҳамун шараҳи ман меомад ки бояд манам ҳамин хел ҳаракат кунам. дар дунё сарватмандон кам нестанд, аммо шумораи онҳо ба андозаи миёнаҳолон нест.
онҳое ки зиндагии миёна доранд шояд баробари нодорон набошанд, аз онҳо бештар бошанд. аммо ба қавли Саидмурод Давлатов ҳаёти ҳар инсон вақте рангу бӯи дигар, маъниву мазмуни дуруст мегирад ки ӯ худро ба хидмати мардум расонад ва дар ҳаққи мардум некӯӣ анҷом бидиҳад, вагарна мақсуди мо аз зистан беранг хоҳад буд. мана бисёро мегӯям ки чиба шумо инқадар маблағатон оварда дар кӯҳистон ҳамчун донар сарф мекунед, ина шумо гардонда гирифта наметавонед. барои ҳар одам ҳар чи арзиш дорад. мисол баъзе одамо пули бод тӯй мекунад, баъзе одамо пули бод хона мехарад, худаш ба чӣ мекунад. лекин ман вақте ки як хизмати халқама мекунам ё ки як ободо мекунам, ман гум мекунам ки ҳаёти ман мазмун пайдо мекунад. ҳамин ободонии деҳа ташаббуси мана ҳамин соҳибкоро қати ҳамин деҳаи мо дар муддати 5 моҳ бинед куллан тағйир ёфт. он чизе ки 5 моҳ пеш аз ин агар шумо омада инҷо медидед, агар каса ақлаш бовар намекунад ки ин мардума дасту дили гармишу нисбат ба ҳамин соҳибкорои мо меҳру оқибати зиёд доштанашон буд ки дастаҷаъмона ҳамин ободия карданд. хусусан мана ҳамин Саидмурод Давлатов ҳамин ҷоҳое ки мебинед ки мана ҳозир ин завод сохтиян ин кас, агар хато накунам муҳоботам нашад чи хеле ки ваёи манзараҳои Афғонистони хонаи дарошона мебинед, ҳамон манзараа дошт ҳамин ҷои маҳалле ки мана ҳамин Саидмурод Давлатов завод сохтанд. Саидмурод Давлатов як инсони раҳмдил, меҳрубон, хоксор ва самимист. ба иқрори худаш, агар модараш имрӯз миёни мо мебуд, аз дидани ин ҳама рангурангиҳои кардаи писараш ашки шодӣ мерехту ба даргоҳи Худо шукр мегуфт. Саидмурод Давлатов аз пандҳои модараш ёд меораду ғамова гулӯяшро мефишораду ашк дар дидаҳояш ҳалқа мезананд. охир агар модараш мебуд, аз доштани ин писараш шукрона мекард. ман медонам ки пеш аз мурдан тамоми инсон ҳамеша фикр мекунад чӣ қадар хизмат кардам ба халқ, чӣ қадар нон додам ба халқ, чӣ қадар дастиёри ба халқ дароз кардам, чӣ қадар қалби мардум ба умед бахшидам. одами бузург хонаи бузург қатъи ё ки мошини бузург қатъи нишон додан наметавад бузургиша. одами бузург ҳамон бузургест ки чанд қадар тақдир ба ту таъсират кардан расид, таъсири мусбат расондан тавонистӣ, чанд қадар тақдири инсоният ба ҳаёташ ба сабабгор шудӣ барои дигар шуданаш. яке аз ҳадафҳои дигар ин буда деҳаи Дарғро ба як шаҳрак табдил додан дар ин кӯҳистони диёри домани офтоб. мардум орзу мекарданд, орзу карданам наметонистанд ки дар муддати 5 моҳ дар ин қишлоқ инқадар навигариҳо мешавад. муаллим омада ҳамин пасани суҳбат мекарданд, мардуми мо мегуфтанд ки ин ақидаҳои хаёлӣ ҳисоб мекунанд. ҳамин ангеза дар афкор бас бувад ки агар инсон ба ченаки нуги сӯзан бо амали нек ва рафтори шоистаи хеш дар синаи мардум маскан баргузинад, пас рисолаташро ба қадре дарк кардааст. намунаи олии ин тоифа мардум марди саховатпешаву ободкор ва тоҷири тоҷики конгор Саидмурод Давлатовро метавон унвон бурд. хулоса, мардуми диҳаи Дарғ дар ин фосилаи 5 моҳ қаҳрамонӣ нишон доданд. Саидмурод Давлатов дар ибтидои ин масир ҳамвора дар андеша буд. чӣ мешуда бошад? чӣ моро интизор аст? оё муваффақ мешавем ё на? аммо боз ҳам ният. агар
ният пок бошад, кӯҳро метавон талқон кард. корномаи Саидмурод Давлатов ба сафҳаҳои таърих ҳаккокӣ хоҳанд шуд. дарғ яъне орзуҳои садсола.